боз тоҷикистон аз кишварҳои поймолкунандаи ҳуқуқу озодиҳои диндорон дониста шуд. байни тоҷикистон ва кувайт хатсайри ҳавопаймоӣ боз шуд. рустами эмомалӣ ба Москав рафт. ҷумҳурии исломии Эрон пулиси ахлоқро барҳам дод. тоҷикистон имсол ҳам дар феҳрасти кишварҳое боқӣ монд ки озодиҳои динӣ дар ин кишварҳо мавриди нигаронии хос аст. ин феҳрастро ки ҳар сол дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико таҳия мекунанд, дар баробари Тоҷикистон кишварҳои Бурма, Чин, Эритрея, Эрон, Кореяи Шимолӣ, Русия, Покистон, Арабистони Саудӣ ва Туркманистон низ ҳамчун кишварҳои поймолкунандаи озодиҳои динӣ дониста шудаанд. котиби давлати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Энтони Блинкен, ки дар изҳороти ҳафтаи ҷорӣ исми кишварҳоро бар пояи Қонуни озодиҳои динӣ гурӯҳбандӣ кард, гуфт ба хотири нақзи қонун ва ҳам бетаҳаммулӣ дар нисбати озодиҳои динӣ ин кишварҳо ба гурӯҳи мавриди нигаронии хос шомил мешаванд. тоҷикистон баъди соли 2016 чун як кишвари поймолкунандаи ҷиддии озодиҳои динӣ сабт мешавад ва дар гузориши солонаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба озодиҳои динӣ ки моҳи июли имсол нашр гардид, гуфта шуд ки бо вуҷуди он ки Қонуни асосии Тоҷикистон ба ҳамаи шаҳрвандон ҳақ додааст ки ҳар гуна динеро пайравӣ ва ё расму русумҳои онҳоро иҷрову риоят кунанд, мақомот ва дигар қонунҳо ин ҳаққу ҳуқуқи мардумро маҳдуд мекунанд. ҳанӯз мақомот дар душанбе ба изҳороти ахири котиби давлати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Энтони Блинкен вокунише накардааст, вале моҳи июли имсол дар вокуниш ба ин гузориш Кумитаи дини Тоҷикистон гуфт гузориши навбатии Амрико чун гузоришҳои қаблӣ вазъи воқеии озодиҳои динӣ дар Тоҷикистонро баён намекунад. гузориши ҳукумати Амрико ки вазъи соли 2021ро арзёбӣ кардааст, аз ҷумла танҳо дар ҷои махсус муайян шуда ё масҷид ҳаққи намозгузорӣ кардани шаҳрвандони Тоҷикистон, манъи наврасони то 16 сола ба масҷидравӣ, боздошту ҳабси пайравони созмони мазҳабии Шоҳидони Яҳуво, манъи фаъолияти созмонҳои Ихвонулмуслимин ва Равияи Салафия ва дигар мавридҳоро чун намунаи ин маҳдудҳо ёд кардааст. ширкати ҳавопаймоии Ҷазира Airways хабар дод ки шуруъ аз 29 декабр ҳафтаи ду бор рӯзҳои панҷшанбе ва шанбе дар самти Душанбе Кувайт парвозҳо анҷом хоҳад дод. ба иттилои хабаргузори Азия Плюс ин хабарро дар агентии ҳавонавардии Тоҷикистон низ тасдиқ карданд. гуфта мешавад ташаббуси боз кардани хатти парвози мустақим аз ҷониби давлати Кувайт аст ва ҷониби Тоҷикистон онро ҷонибдорӣ кардааст. дар сомонаи ширкати ҳавоии Ҷазира арзиши чипта аз Кувайт ба Душанбе $160 ва чиптаи баргашт $340 муқаррар гардидааст. масофаи парвоз бештар аз 3 соатро ташкил медиҳад. гуфта низ қаблан миёни Тоҷикистон ва Кувайт парвози мустақим вуҷуд надошт. рустами эмомалӣ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, писарбузурги раис ҷумҳур ва шаҳрдори Душанбе 04 декабр бо як сафари корӣ ба шаҳри Москави Русия рафтааст. дар ин бора шаҳрдори Душанбе хабар медиҳад. ба иттилои манбаъ, рустами эмомалӣ дар ҷаласаи навбатии шӯро ва ҷаласаи пленарии 15-уми ассамблеяи парламенти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ширкат мекунад. дар ин ҷаласа намояндагони парлумони тамоми кишварҳои аъзои СПАД Арманистон, Беларус, Қирғизистон, Русия ва Тоҷикистон иштирок мекунанд. ҳамчунин дар ин ҷаласа намояндагони парлумони Эрон ба ҳайси нозир ширкат мекунанд. дар пайи эътирозҳо ва афзоиши норизоиятҳо мақомоти ҷумҳурии исломии Эрон пулиси ахлоқро барҳам дод. эътирозҳо дар саросари Эрон ки аз марги мармӯзи духтари 22-солаe дар идораи пулис шурӯъ шуд, додситони кулли Эрон аз қатъи кори пулиси ахлоқ хабар дод. пулиси баҳсбарангези ахлоқ дар Эрон соли 2006 дар замони раёсатҷумҳурии Маҳмуди Аҳмадинажод таъсис шуд. ҳадафи ин идора тақвияти қоидаи либоспӯшӣ ба вижа назорати
ҳиҷобу рӯсарии занону духтарон буд. дар оғоз гурӯҳҳои мардоне бо либоси низомии сабз ва занон бо чодарҳои сиёҳ дар кӯчаву ҷойҳои ҷамъиятӣ гашта ба шаҳрвандон огаҳӣ медоданд, вале баъдан даст ба ҳабсу боздошти занон бо иттиҳоми вайрон кардани қоидаҳо заданд. Гуфтаниз танҳо бо иқрори худи ҳукумати Эрон дар пайи мавҷи эътирозҳо аз марги Маҳсо Аминӣ дар моҳи сентябр то ҳол беш аз 200 кас кушта шудааст. Маҳсо Аминӣ баъди боздошташ ба дасти пулиси ахлоқ афтида буд.